имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷараёни корҳои азнавсозии кӯчаи Абдулаҳад Қаҳоров шинос шуданд. қобили зикр аст, ки азнавсозии роҳ аз хиёбони Саъдии Шерозӣ то даромадгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе сурат гирифта, барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт, дучарха ва пиёдагардон мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ шароит фароҳам оварда мешавад. дарозии роҳ 6,6 километрро ташкил дода, аз ду самт барои воситаҳои нақлиёт 8 хатти ҳаракат сохта мешавад. дар қисматҳои алоҳидаи роҳ ду хатти алоҳидаи дигар барои нақлиёти ҷамъиятӣ низ пешбинӣ шудааст. ҳамзамон бо ин 5 роҳи дусатҳа мутобиқ ба талаботи ҷаҳонӣ дар буриши хиёбонҳои Саъдӣ Шерозӣ ва Ҳофизи Шерозӣ ва дар буриши кӯчаҳои Абдураҳмони Ҷомӣ бо Қаҳоров, буриши кӯчаҳои Абай бо Қаҳоров ва буриши кӯчаҳои Соҳилӣ бо Ҷанубӣ бо бунёди пули мошингузар дар болои дарёи Душанбе сохта ба истифода дода мешавад. азнавсозии кӯчаи Абдулаҳад Қаҳоров бо тарҳи меъмории муосир ҷиҳати иҷрои супориши роҳбари давлат барои ба шаҳри пешрафта табдил додани пойтахти мамлакат амалӣ мешавад. амалишавии чунин лоиҳа бо 5 роҳи дусатҳаву имкониятҳои васеъ барои ҳаракати нақлиёт, роҳи махсус барои нақлиёти ҷамъиятӣ, дучарха ва пиёдагардон дар шаҳри Душанбе бори аввал сурат мегирад. сохтмони роҳ аз хиёбони Саъдии Шерозӣ то даромадгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани имконияти хизматрасонӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт мусоидат мекунад. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба масъулону сохтмончиён ҷиҳати бо сифати баланд ва дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ба итмом расонидани корҳои боқимонда дастур доданд. ҳамчунин раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷараёни корҳои сохтмонии Театри Миллии Тоҷикистон дидан намуданд. бинои Театри Миллии Тоҷикистон аз 2 ошиёнаи зеризаминӣ ва 5 ошиёнаи рӯизаминӣ иборат буда, тибқи лоиҳа аз 3 толори калон ва толору утоқҳои сершумори дигар иборат мешавад. толори асосии он дорои 2500 ҷойи нишаст ва ду толори дигар, яке дорои 1200 ва дуюми 1000 ҷойи нишаст буда, он ҳамчунин дорои ҷойи нишасти оркестр, ду саҳнаи паҳлӯӣ, саҳнаи пушт, утоқҳои машқу тамрин ва дигар шароити зарурии сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. лоиҳаи Театри Миллии Тоҷикистон бо омӯзиши тарҳи беҳтарин театрҳои кишварҳои гуногуни ҷаҳон омода шуда, ба тамоми стандартҳои муосир ҷавобгӯ мебошад. аснои шиносоӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба мутахассисон ҷиҳати дар сатҳу сифати баланд иҷро намудани корҳо дастуру супоришҳо дода зикр намуданд, ки Театри Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз бузургтарин ва зеботарин иншооти соҳа дар кишвар хоҳад шуд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба масъулон дастур доданд, ки ҷиҳати бо сифати баланд дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ба итмом расонидани иншооти мазкур тамоми имконотро сафарбар намоянд.